намоиши расмҳои филмбардор ва аккоси маъруф Завур Дахте, ки дар Осторхонаи миллӣ баргузор гардид, доираи зиёди намояндагони аҳли илму адаб, пайвандон ва ҳаводорони ҳунари ин аккоси тавоноро ба ҳам овард. Зимни баромади нотиқон гуфта шуд, ки Завур Дахте давоми фаъолияти хеш дар рушди фарҳангу санъати тоҷик саҳми назаррас гузошта, на танҳо дар дохил, балки дар хуроҷи мамлакат шӯҳратёр гардида буд. Аввалин намоиши аксҳои гирифтаи шодравон Завур Дахте соли 2003 дар Душанбе доир гашта буд. Баъдтар намоишҳои инфиродиаш дар Чин, Ҳиндустон, Ҷопон, Русия ва дигар давлатҳо баргузор гардиданд. Сипас иштирокчиён аз намоишгоҳи ташкил гардида бозӣ намуда бо ҳунару салиқа ва аксҳои гирифтаи Завур Дахте шинос гардиданд. дар намоиши тозаифтитои Осторхонаи миллии Тоҷикистон беш аз 200 адад аксҳо пешниҳод гардиданд, ки онҳо инъикоскунандаи дастовардҳои даврони истиқлолии кишвар, табиати зебо ва нотакрори Тоҷикистони азиз, чорабинои гуногуни фарҳангӣ ва ҳамзамон сулҳофарии мардуми тоҷик мебошад. Завур Рустамович Дахте яке аз аксбардорони маъруфи Тоҷикистон, филмбардор ва ҳамзамон корманди шоистаи фарҳанги Тоҷикистон мебошанд ва агарчи дар Доғистон ба дунё омаданд, таваллуд шуданд, аммо беш аз 60 соли ҳаёти худро дар Тоҷикистон гузаронданд, эҷод карданд, офариданд. дар намоиш 200 адад аксҳои гирифтаи шодравон Завур Дахте, ки инъикоскунандаи фарҳангу ҳунар ва зебоиҳои табиати нотакрори Тоҷикистон ва дастовардҳои ваҳдатофарии мардуми тоҷик мебошанд, ба намоиш гузошта шуданд. Ваҳдат омили асосии сарҷамъии миллат буда, аксҳои дар намоиш пешниҳодшуда баёнгари иқболи нек ва сарҷамъии миллати сарбуланди тоҷик дар даврони истиқлоли давлатӣ мебошад ва ваҳдатнигор ном гирифтани ин намоиш низ аз ҳамин ҷост. ёдовар мешавем, ки намоиши баргузоршуда дар ҳамкорӣ бо наздикону пайвандони аксбардор баргузор гардидааст. Он был очень хорошим другом. Это я особо отмечаю, потому что я вижу, как люди сейчас дружат. Он всех искренне любил. Он был с необыкновенно неиссякаемой энергией. Ему все время хотелось еще что-то делать. Выдумывал все время. Даже если он болеет, лежит и вспомнит, что сейчас солнце там где-то и можно снять хороший кадр, он вскакивал и бежал, и делал это. Он давно мечтал еще одну выставку, но, к сожалению, не смог. Он практически все это сам подготовил. Немножко только мы помогли это, чтобы больше было. Завур Дахте дар таҳияи зиёда аз 600 филм иштирок кардааст. Филмҳои ӯ оид ба сарнавишту саргузашти шоирони бузурги форсу тоҷик ба хазинаи тиллои кинои миллӣ ворид шуданд. аксҳои дар Осторхонаи миллӣ ба намоиш пешниҳод шуда бори дигар собит месозанд, ки Тоҷикистон мамлакати зебо буда, бо табиати дилфиреб, гулу буттаҳо, гиёҳҳои шифобахш ва обҳои мусаффои хеш дили садҳо нафар сайёҳонро ба худ ҷалб мекунад. аксҳои пешниҳод шуда баёнгари иқболи баланди миллати тоҷик мебошанд, баёнгари он табиати зебову нотакрори Тоҷикистони пишносои мо мебошанд ва албатта бо дидани ин намоиш сайёҳон, меҳмонон ва сокинони шаҳри Душанбе албатта бо табиати зебои Тоҷикистон бозам ошноӣ пайдо менамоянд ва албатта мо ҳамагон хуб медонем, ки зебогии Тоҷикистон дили ҳазорон сайёҳонро ба худ ҷалб намудааст ва боз ин намоиши тозаифтон метавонад дар рушди туризм бозам нақши худро гузорад. Осторхонаи миллии Тоҷикистон низ бори аввал нест, ки намоиши расмҳои ин аккоси маъруфро доир кардааст. соли 2019 низ чунин як намоиши бошукӯҳи аксҳои Завур Дахте дар ҳамин макон баргузор гардида буд. намоиши ваҳдатнигор дар Осторхонаи миллӣ то санаи 8 июли соли равон идома меёбад.